ассалому алайкум дӯстон ва бародарои азиз. касоне ки танқисӣ мекашанд аз барои бор равон кардан ба тоҷикистон, ина марҳамат акай фатулло бе мушкилӣ мебарад, борои шуморо мерасонад. аввалаш худо ва охираш худо мебарад борои шуморо ба тоҷикистон, ба ҳама шаҳрҳо мерасонад. фақат шумо бигиред занг бизанед, иншоалло мерава, аз ҷои зистатон мегирад, бороро меёрад, ба хонатон мерасонад. компания беҳтарин ай. айноми канали олами синемо салом расонданро фаромӯш накунед. сектори 2-8. шоҳинҳо хуш омадед. шоҳинҳо омодаанд, мунтазири фармони шумо мебошанд. мо ба макони ҳодиса наздик мешавем. шоҳинҳо хуш омадед. ба шумо координатро медиҳем. шимол 46 85 752, шарқ 44 38 781, 65 66, баландӣ 130, рамз 7654. хуб, маълумотро қабул кардем. пас аз 3 дақиқа ҳамла мекунем. биёед бачаҳо, дуртар меравем. хайр, ба гумонам вақти мурданат расид. ту зиндагии хуб дидӣ, Драган. то ҳамла 1 дақиқаи дигар монд. барои оташ кушодан иҷозат ҳаст? иҷозат, оташ кушоед. нишониро мебинем. оташ. ором бихоб, фотеҳ. дарё, мо медонем ки ту явузро пинҳон мекунӣ. сарпрокурор, ман ӯ бо ту будааст. агар ба мо нагӯӣ, дониста бигир ки барояд мушкили калон пеш меояд. намедонам. дарё, наворҳо ҳастанд ки шумо якҷо ҳастед. зуд гап зан. ӯ дар куҷост? дар дарун аст? ӯро завлона зада ба мошин савор кунед. ӯро бикобед.